Салом, бинандаи азиз. Сархати хабарҳоро аз Радиои Озодӣ тақдим мекунем. Як ҳоҷии тоҷик дар Арабистони Саудӣ фавтид ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар Тоҷикистон ҳақ доданд, ки соҳибони танку БТРро низ ҷарима кунанд. Алишер Мирзонабод раиси Бадахшон муовини Рустами Эмомалӣ шуд. Хабаргузориҳои Русия субҳи рӯзи душанбе хабар доданд, ки нерӯҳои мудофиаи зидди ҳавоии ин кишвар дар канораҳои пойгоҳи ҳавоии минтақаи Саратов як ҳавопаймои бидуни сарнишини Украинаро сарнагун карданд. Расонаҳо аз қавли Вазорати мудофиаи Русия иқтибос оварданд, ки бар асари суқути шикастпораҳои ҳавопаймои украинӣ се низомии рус кушта шуд, вале ба ҳавопаймоҳои низомии Русия зараре нарасидааст. Хабаргузории ТАСС навиштааст, ки ҳамла ба пойгоҳи ҳавоии Энгелси вилояти Саратов, воқеъ дар 60 километрии марзи Русия бо Украина, соати 1:35 субҳ ба вуқӯъ пайвастааст. Дар таърихи 5 декабр ҳавопаймоҳои бидуни сарнишини Украина пойгоҳи ҳавоии Энгелси Саратов ва пойгоҳи дигареро дар вилояти Рязани Русия мавриди ҳамла қарор дода буданд. Муҳаммад Боқирӣ, сардори ситоди кулли Эрон, аз самаранокии дронҳои эронӣ хабар дод. Ин гуфтаҳои Боқирӣ истифодаи бесарнишинҳои эрониро аз сӯи Русия дар ҷанги зидди Украина тасдиқ мекунад. Киев ва ҳампаймонони ғарбияш борҳо Русияро дар истифодаи бесарнишинҳои эронӣ ҳангоми ҳамла ба шаҳрҳои Украина айбдор карданд. Боқирӣ гуфт, сарфи назар аз он ки бисёре аз ин айбҳо беасос ҳастанд, амалан ин баёнгари самаранокӣ ва сатҳи олии Ҷумҳурии Исломӣ дар мавриди бесарнишинҳо аст. Эрон фиристодани аслиҳаро ба Русия борҳо рад кард. Дар ибтидои моҳи ноябри имсол Теҳрон гуфт, то замони ҳамлаи Русия ба Украина дар моҳи феврали соли 2022 ба Русия бесарнишин ирсол кардааст. Кишварҳои ғарбӣ дар робита ба истифодаи бесарнишинҳои эронӣ дар Украина нисбати чанде аз ширкатҳо ва аъзои фармондеҳии низомии Эрон таҳрим ҷорӣ карданд. Генерал Муҳаммад Боқирӣ ҳам шомили таҳримҳо шуд. Як зоири тоҷик ҳангоми адои ҳаҷҷи умра дар Арабистони Саудӣ вафот кардааст. Холмаҳмад Ҳамдамов, сокини 70-солаи ноҳияи Мастчоҳ, рӯзи 25 декабр дар шаҳри Макка даргузашт. Яке аз пайвандонаш ба Радиои Озодӣ гуфт, дирӯз баъди адои намози пешин дар хонаи Каъба якбора дилашон аз кор мондааст. Он касро дар ҳамон шаҳри Макка ба хок супориданд. Ба гуфтаи пайвандонаш, бемории ҷиддӣ надоштааст. Холмаҳмад Ҳамдамов ягона тоҷике нест, ки зимни адои ҳаҷи умра вафот мекунад. Масъулини Кумитаи дин ва танзими анъана гуфтанд, танҳо дар як моҳи ахир 7 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар роҳ ба умра даргузаштанд. Ҳаҷ яке аз 5 рукни ислом мебошад ва мусалмонон талош мекунанд дар умрашон ҳадди ақал як маротиба ин фаризаи диниро ба анҷом расонанд. Парлумони Тоҷикистон бо тағйири кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ба нозирони роҳ ҳақ додааст, ки мошинҳои ҳарбиро барои нақзи қоидаҳои роҳ ҷарима кунанд. Пештар нозирони роҳ ҳақ надоштанд, ки мошинҳои низомиро барои нақзи қоидаҳои роҳ манъ кунанд. Онҳо танҳо аз қонуншикании мошинҳои Вазорати мудофиа ба ин ниҳод хабар медоданд ва бо иҷозаи додситонии ҳарбӣ парвандаи онҳо баррасӣ мешуд. Бар асоси тағйироте ки вакилони парлумони Тоҷикистон онро рӯзи 21 декабр пазируфтанд, ба нозирони роҳ ҳақ медиҳад, ки танку БТР ва дигар навъи мошинҳои низомиро дар роҳ манъ кунад ва барои вайрон кардани қоидаҳои роҳ ронандаҳои онҳоро ҷарима намоянд. Вакилони парлумон гуфтанд, ки тағйир ба қонун имкон медиҳад, ки нақзи қоидаҳои роҳ аз ҷониби низомиён камтар шавад. Омори дақиқе рӯи даст нест, ки дар як сол чанд бор кормандони мақомоти низомӣ қоидаҳои ҳаракати роҳро вайрон карданд. То ҷашни соли нави мелодӣ камтар аз як ҳафта боқӣ мондааст ва сокинон аз ҳоло ба таҷлили он омодагӣ мебинанд. Ба гуфтаи муштариён, мисли солҳои қаблӣ ва арафаи ҷашнҳо нарх дар бозорҳо низ тағйир ёфтааст. Ба мушоҳидаи харидорон, ин омил аз талабот манша мегирад ва аммо тоҷирон мегӯянд, омилҳои дигар низ ҷой дорад. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ барои равшанӣ андохтан ба ин мавзӯъ ба бозори Панҷшанбеи Хуҷанд рафт, то вазъи феълии нархҳоро дар калонтарин бозори шимоли Тоҷикистон омӯзад. Гузориши ҳамкорамон дар барномаи ахбор пешкаш мешавад. Алишер Мирзонабод, раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, муовини раиси Маҷлиси миллии Тоҷикистон интихоб шудааст. Ӯ соли гузашта раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таъин шуда, рӯзи 16 декабр ба курсии муовини раиси Маҷлиси миллӣ нишастааст. Маъмулан раисони вилоятҳо узв ва муовини раиси Маҷлиси миллӣ интихоб мешаванд. Алишер Мирзонабод дар ҳукумати Тоҷикистон барои ба истилоҳ ҷорӣ кардани тартибот дар вилояти Бадахшон тавсиф мешавад, вале сокинон ӯро ба ноором кардани вилоят ва мусоидат дар саркӯб кардани даҳҳо озодандеш гунаҳкор медонанд. Соли равон дар вилояти Бадахшон дар натиҷаи амалиёти мақомоти интизомӣ беш аз 30 нафар кушта ва беш аз 100 нафар боздошт шуд. Созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар ҳукумати Тоҷикистонро барои боздошту саркӯби фаъолон танқид мекунанд ва ин амалро хилофи қонунҳои башарӣ медонанд. Мақомоти тоҷик мегӯянд, гурӯҳҳои ҷиноятпешаро саркӯб кардаанд. Қурби асъор. Қурби рубли русӣ нисбат ба ҳафтаи пеш 2 сомонӣ боло шудааст. Қурби 1000 рубли русиро Бонки миллии Тоҷикистон 146 сомонӣ муқаррар кардааст. Ҳафтаи гузашта он 144 сомонӣ буд. Дар 2 ҳафтаи охир қурби рубл ба шиддат поён рафт. 1 доллари амрикоиро Бонки миллӣ ба 10 сомонию 20 дирам иваз мекунад. Дар бонкҳои тиҷоратӣ қурби асъори хориҷӣ фарқ мекунад. Бо хабару гузоришҳои бештар дар барномаи Ахбори Озодӣ соати 17 ба вақти Москав ва соати 19 ба вақти Душанбе ба хидмати шумо бармегардем. Худо нигаҳдор.